дар баробари баргузории чемпионати Тоҷикистон байни дастаҳои мардона ҳамчунин бо ташаббуси Федератсияи футболи Тоҷикистон Лигаи бонувони Тоҷикистон мусобиқаи футбол роҳандозӣ гардида даври чоруми он дар варзишгоҳи ҷавонони шаҳри Бохтар байни футболбоздухтарони дастаи Вахши шаҳри Бохтар бо дастаи футболбоздухтарони Душанбеи шаҳри Душанбе доир карда шуд. Бозии имрӯза дар сатҳи баланди омодагӣ баргузор гашт. Бояд гуфт ки имрӯзҳо рушди футбол дар кишвари мо таъмин мегардад ва ҷалби бонувон низ ба ин бозии сермухлис далели ин гуфтаҳост. Дар Лигаи олӣ байни бонувон 10 даста иштирок мекунад ки аз инҳо дастаи бонувони Вахши шаҳри Бохтар, Чашмаи ноҳияи шаҳри Туз ва Бишкенти ноҳияи Носири Хусрав ба ин чемпионат рохат доранд. Дар дидори имрӯза бештар футболбозони дастаи Душанбеи шаҳри Душанбе бо ҳаракатҳои головар тавонистанд даври чоруми чемпионати Тоҷикистонро байни дастаҳои Лигаи олии бонувон бо ғалаба анҷом диҳанд. Дар бозии имрӯза футболбози дастаи Душанбе Рӯзигули Ҳасан тавонист ба дарвозаи Вахши шаҳри Бохтар як голи самаровар анҷом диҳад, ки дар натиҷа дидори имрӯза бо ғалабаи дастаи меҳмонон Душанбеи шаҳри Душанбе ба анҷом расид.